ассалому алайкум мухлисон ва ҳаводорони гурӯҳи эҷодии шаҳнон. ман аз ҳамин фурсати пурқимат истифода бурда дар симои худам ба ҳамаи халқи ӯзбекистон, ба ҳаводорони ҳамин канал бо фарорасии соли нави 2023 тамоми шумоён азизонро аз таҳти дил табрик ва муборакбод менамоям. илоҳо соли нав барои ҳар як хонадони шумо сиҳат, саломатӣ, ҷамъомади ҳамаи саршори орзуҳое ки шумо дар дил доред ба амал расиданашро орзу менамоям. мехоҳам ки ҳар як оила дар атрофи дастурхони пурнозу неъмат дар ҳаққи соли гузашта дуо карда бо ниятҳои нек соли навро истиқбол намоянд. соли 2022 барои ҳамаи мо соли яке аз беҳтарин солҳо дар хотир мемондагӣ солҳо шуда гузашт. мехостам ки дар соли нав ҳамаи ниятҳои мо дар соли кӯҳна ҷомаи амал напӯшида, албатта ҷомаи амал пӯшад. тамоми мардуми сарбаланди Самарқандро бо ин фарорасии соли нав, иқболи нав табрик гуфтанӣ ҳастам ва мехоҳам бо шеъри шоир ҳамаи шумоёнро табрик намоям. соли нав, иқболи нав, бодо муборак соли нав, бар шумо ҳам рӯзи нек, ҳам рӯзи фирӯз соли нав. доимо сиҳат, саломат ва сарбаланд бошед.